Салом алейкум дӯстони азиз, хушомадем ба канали ма. Имрӯз дӯстони азиз хостам ки барои шумо, барои занҳои меҳрубон, занҳое ки дар хона нишастанд, барои шумо кори беҳтарин ёфтагиам. Коре ки дар хона нишаста ҳамроҳи фарзандон шумо корро пеш мебаред. Кор дар ширкати Фаберлика беҳад ширкате ки намунавӣ шудагия, ширкати бонуфуза. 25 сол шуд ки ширкат фаъолият дорад. Дӯстони азиз, дер накунед, ҳоли ҳамвақт ҳастед. Одамое ҳастанд ки дар баъди бистучанд сари сол кор кардан муваффақ шуданд. Шумо ҳам метонед. Ҳамаи кор аз худтон вобастае. Дар ҳамин номеро рӯи экран дар моҳрӯ нависед. Моҳрӯ ҳамаи чиза медона. Директори ҳамин компания ҳастанд. Шумода мефаҳмонанд. Занҳои тоҷикӣ мо муваффақ шудагиянд. Соҳиби ҳамаи чиз шудан дар ҳамин компания кор кардан. Шумо ҳам метонед дӯстони азиз. боз аз тарафи ширкат барои шумо тӯҳфаҳо дода мешавад. Тӯҳфаҳо беғарз аз ширкат. Боз ҳами директоро, наставникое ки группада беҳтарин наставниканд. Ман мешиносам шумо дӯстони азиз. Дер накунед, бо ҳамроҳшон кор кунед. вақте шумо 50 балл кардем 50 сомон, 100 балл кардем 100 сомон, беғарз аз ин ки ширкат шумода бо тӯҳфа метиҳад. Шумо фақат ҳаракат мекунед. барои хонаи худтон заказ мекунед, барои фурӯшии дигарон не. барои худтон заказ мекунед. ҳар яке мо камбудӣ дорем. чен магазина харидорӣ кардан аз ҳамин ширкат мегирем, бо ки маош мегирем, тӯҳфа мегирем. ин шумода як выгодния. кори беҳтарин барои занҳо кардиянд ки бекор нашинанд. ҳам дар хона нишаста кор карда зиндагитонро пеш бурда метонед. орзуе ки ҳар як зан дорад, орзуҳояшро амалӣ карда метавонад. вақте ҳеҷ кор накарден, ҳеҷи пешравӣ накарден, ин ба зарари худтонад. дӯстони азиз, дер накунед. вақта сарфакорона истифода бурда нависен номерои дар рӯи экран ба моҳрӯ директора маълумоти пурраро худшон доранд. ҳамаи чия бо медонанд. чен мара бисёртарги ино ки кор кардестиянд ҳамаи чиза медонанд. барои шумо мефаҳмонанд. вақте кор карден, вақте муваффақ шудем, бо дилтон гарм мешавад, барое ки ҳар як кор ба худша нозукиҳои худша дорад. нависен дар ҳамин номерои рӯи экран кор кунед. регистратсия бесплатния ройгона. ҳама чиза мефаҳмонанд. дарс омӯзишам беплай. ягон забони дигар шумода дар кор нест. танҳо бо тоҷикӣ худмон кор карда метавонед. саломат бошед. бори дигар салом алейкум дӯстони азизи ма, хушомадед ҳама каса ба канали оилавии ма. меҳмонои нав, подписчикои нав, ҳама каса хушомадед. дӯстони азиз, ман хостам ки тарзи тайёр намудани хӯриши ананасӣ, салати ананасӣ беҳад болаззатай барои шумо пешкаш кунам. ба мо дар корай ҳами грудинка ё филе боша меҷӯшонем. хел ман намак кардам як рӯз пеш, намак хӯр ба ҷӯшондам. шумо метавонед ки агар ях боша ҳамон рӯз тайёр кардан хоҳед, дар обаш намак андозен, оба салёни хел шӯра карда биҷӯшонед. беҳад бо таъмаш дига мешавад мирға. баъд 3 дона тухми обҷӯшон, ананас дар корай. метавонед ки консервашам бигирен, свеж боша бо свежи хубай. баъд сир дар корай, сира тиёрка мекунем. анам хел тухмам тиёрка мекунем. мирғам хел кубик кубик чоркунҷа реза мекунем. ана баъд майонез дар корай. баъд зилёни кукурузни бандуел, ҳамхел кукурузи консерва дар корай. дӯстони азиз, ҳамаша ман мондум нишон додам. баъд нишон метавонем ки чӣ хел аввал аз чӣ сар карда боло ба боло слаёни мешаирам, қабат ба қабатай. беҳад бамазза мешавад. бо мо бошен, тамошо кунен. ин ҳама меҳнатҳо барои шумо, барои дӯстони азизи ма, подписчикои азизи ма, раҳмати калон. ҳама меҳнатҳоро ман барои шумо мекунам ки шумо як чизака бубинед, мотиватсия бигирен, тайёр кунен. анами хел болаззатай чизи домашний бо ба худшай, ҳамаш тозаи хушрӯ. анам хел якум қабат гӯшти мирға хел мечинем. майонезай болошам хел сер майонезак мекунем. баъд ананаса дуюм қабат шуда ананаса мечинем. ҳамаи ҷошда ананаса мечинем. ман ними ананаса кардам. ними ананаса кардам дар ҳамин як салате ки на он қадар калони бисёри бадай. агар ки бо ягон барои маърака ва ягон зод рӯз боша, бисёрии одам боша, шумо метавонед як ананаса ҳамаша кунед. тухмам 3 дона кардам, барое ки салати мо хела акай ҳамиам барои як оилае ки 5 нафарда. ана баъд болошда
вай тухми ҷӯшондагӣ ҳамашам тухма сира тёрка мекунем, хеле мягкий нежный метова, резаш намекунем. Баъд ҷигории консервара болошта мемонем. намак ягон чиз намекунем, барои консерваам ҷигориам таъми худша дора. Мирғаки намак кардагем худаш аллакай тайёрай, дигар лозим нестай. беҳад болаззат мешавад. Тайёр кунен, бо нависен комментарияда кадоме ки чӣ фикри ақидае ки дора доир ба наворҳои мо нависен. хоҳарои азиз, апаҳои меҳрубон, медонам ки канали мада бо модаро ҳам ҳастанд, тамошо мекунанд. ҳазор раҳмат барои вақти худтона дариқ надошта наворҳои моро нигоҳ мекунен, дастгирӣ мекунен. модарои калонсоланд, худованд умртона дароз куна. ҳамеша болои сари ҳамихе фарзандо бошен, ҳамаи модаро. ина дӯстони азизи ман тайёр шуд. инам хе мебӯяд салат. болош ягон намуд ороиши ананас қатӣ намекунам. хел чормағз бо укроп мекунанд, ананас бори ман ҳичи накардам. ман хе оддӣ кардам. ҷа Зайнабҷон дар пешмай салата беҳад жда дора ки кай тайёр мешавад. боз 3 фатири дига кардам дӯстони азиз. 3 фатири қат кардам. фатирои калон калон кардам. видеои пешинада нишон додам, якта майда кардам аз волаи хонума. бисёр гудакода форид маъқул шуд. ба идаф 3 та кардам якябура. якташа як ҳамсоя ози нинича кадак. ниничара хабаргирӣ рафтам, бурдам фатири гарма қатӣ бо ина гудакода беҳад нағз мебинанд. ина меха дӯстони азизи ман салата бинен. хая касе тайёр куна бихӯра ба маззаша мефаҳма. мада маъқулай чизои мевагидор, салатам, тордам, меваҳои фруктови тор маъқул меша. дӯстони азизи ман бо хостам барои шумо рулет, песочни, штрудел барои шумо тайёр мекунам. рецепти навай. ба мо лозима 4 қошуқ сметана, 1 пачка разрыхлитель, 6 қошуқ шакар, 2 дона тухм, 1 та маргарин 200 грамм ва орд. орд тақрибан 500 грамм, ним кило бори дар курай. бо ба чашм мебинем. вақте ки аз дастон ҷудо шуд, ҳамон вақт бас мекунем орд андохтана. зарди тухм аз сафедиш ҷудо мекунем. барое ки ба мо дар ҳами зволаш фақат зарди тухм лозим аст, сафедиш барои даруншай. орд разрыхлитель ҳамроҳ мекунем. маргарин дар ҳарорати хона мондагиай, мулоимак шудагиай, кормон осон мешавад. хел тезда крошкаш мекунем. анам хел хамира мешӯрем ҳозир. вақти крошка кардем мебинем хай бо чашм ки ордто ҳами резонак шудани маргарина ҳамроҳ мекунем. баъд 2 дона зарди тухма ҳамроҳ мекунем. сметанара 4 қошуқ ҳамроҳ кардем, мешӯрем. вақте мебинем ки орд нарасидестай, орда андохтан мегирем. натарсен, уққа бисёр намешава, барое ки орди бисёри бачам сахти бад мешава. меган хеле намешава, худашам хай даст ҷудо мешава. маълумае ки ордмон кифояй. дӯстони азиз бинен, ҳамиқа орд андохтам, сахт нашуд, аз дастам ҷудо шуд, тамом. мегирим дар холодильник мемонам меиста то бизера тайёр кардана. бизера 2 дона сафеди тухма, каме намак ва шакара ҳамроҳ мекунем. 6 қошуқ шакара ҳамроҳ кардем, ба миксер лат мезанем. ба миксер анам хел то нишола бори шуданша, сафед шуданша, ғафз ки мешавад, тамом. начинкаш тайёр мешавад. баъд 200 грамм грецкий орех, ҳами чормағзи худмон 200 грамм лозимай. чормағза майда кардаги тайёр мемонем. 1 та зволаи калон, 2 дона хали рулетик мешавад. ин ҳами хел 2 та аз мобайнаш буридем, 2 та мекунем рулетик.
Ами рулетик песочный штрудел номи ами печенье. Ана бизера шакидем, болошда чормағза мешакем. Як рецептш хела ҳаг мешава, бо нишон метиҳем ки чандта мешава. Бубинен ҳар рӯза кӯдако хӯрдандам беҳад бамаза. Як ҷоам ки бурдиам чизи бамаза мебарӣ. Чормағза мобайниш данам ҳамаи ҷошта мечӯшем. Ба рулета мепечонем. вақте ки печондем рулет камтар калонтар шуд, шумо аз мобайниш дута кунед. ман дута кардам, барое ки листи мо на он қадар калони бад. листои калони бад боша меғанҷад. баъд дута кунем ба осон мешава бо гирифтаншам. дар 180 градус дар духовка пухта. Ана мехе гармогарм мебурем дӯстони азиз. камтар истодагия 1-2 минут аз духовка бировардам истод. хунук нашуда мебурем ки барое ки хунук шава бо песочниш бисёртар меша, буриданда баъд мешкана. ози гармогарм ки бубурем ҳичи намешава, корчаи тези хушрӯ дар корай. ана мехел рости хушрӯ карда мебурем. ҳами хел бо лаззат омадагие ки барои подписчикои худам ман рецептои осонака пешкаш мекунам. шумо фақат дастгирӣ кунед, лайка фаромӯш накунед. ҳама вақт дастгирии шуморо интизорум. пешравӣ аз мо. анами хел болоша сахарни пудра мекунем барои ороишаш. бо як ороиши хушрӯ мегира вақти сахарни пудра кардем. намудаш хушрӯ мешава. дилфорами хеле аппетитни меган ку ҳама хел мешава. бо песочни тестай тайёр кунед. шумо бо ҳамроҳи фарзандо нӯши ҷон кунед. ина духтарои хушрӯ тайёр кардам. ина рулетикои хушрӯвак омадагие ки ҳам бо диданаш ҳавасат мекуна, ҳам бо хӯрданаш таъмаш беҳад ногуфтанӣ. салом подписчикони азизони мо ина хеле пичин кардем. ба мазза шуда тайёр кунед, бихӯред ба мазза. ҳай худтонам дар хонаотон қадри духтаротон бикунед. бо наворҳои мо боше. худоҷон нигаҳбонтон кунад, бо мо боше. Thank you.